дилбар Рӯзиматова хӯрокро дар газ мепазад, хонаро бо печкаи бобоӣ гарм мекунад. вақте нозир ин бор расиди барқро ба дасташ супорд, ҳуш аз сараш парид. ӯ аз барқ гӯё 2000 сомонӣ қарздор аст. درباره سپردنما هم کریتانتوی دوریم برده بچه نشون دادگی آمدگی در همین باره اکن که آن کارم برای چه با اینقدر قرضدار شدیم گفته خود جوابش نیست. дар идораи шабакаҳои барқӣ ба онҳо гуфтанд маблағи барқро барои чанд моҳ кам ҳисоб кардаанд. дилбар Рӯзиматова мегӯяд ин иштибоҳи нозири барқ аст ва бояд худаш пардохт кунад. یکون رقمه چوچکنده نشون دادگی نه پیچنه وای کنترلور برای همین مایه قدر کردن ایبدار آدم قپندو همون وای ستونن. аз барзиёду нодуруст ҳисоб шудани пули барқ ин шабу рӯзҳо мардум шикоят доранд. бархе ҳам дар фейсбук менависанду сабаб мепурсанд, бархе ҳам расидҳо дар даст барои огоҳ шудан аз асли воқеа ба дафтари асосии шабакаҳои барқӣ мераванд. мисли Замира мусоҳиби мо ки ахиран тасмим гирифт барои дуруст ҳисоб шудани пули барқаш ҳисобкунаки хонаашро иваз кунад. Körkörünü 1000 somon 1000 kilovat burada sporidan giftam. 2 sol sporидам 1000 kilovat. Вот уже для базар нам гифтам ки ман ремонтам када овардам шумо соз на карсетон. Нестай, ҷой бурдай дафкадай, нестай, у бача нестай, амха гуфтам мегирад. дар бар зиёд шудани пули барқи худ бархе нозиронро гунаҳгор медонанду бархеи дигар кори ҳисобкунакҳоро ки солҳои ахир насб шуданд. ба гуфтаи Шамсулло Гулмуродов, як нозири барқ сабаби ин маблағҳои барзиёд боло рафтани арзиши барқ буда, ҳамчунин афзоиши талабот ба барқ дар 2 моҳи ахири фасли сармо аст. ҳамаҷа 15% зиёд шуд. Маблағ хонагаҳ як термоси 60 литр монда боша, мино 50-60 мекунад. Саҳар авқот мекунад, обед авқот мекунад, бега авқот мекунад. ҳамихе либос мешавад. ин нозир мегӯяд ҳар нафаре ки ба кори нозиру ҳисобкунак бовар надорад метавонад бо осонӣ худаш киловаттҳои истифода бурдаашро ҳисоб кунаду хулоса барорад. ягона роҳи кам шудани пули истифодаи барқ ба гуфтаи нозир истифодаи эҳтиёткоронаи он аст. бархе аз сокиноне ки аз барзиёд ҳисоб шудани пули барқ шикоят мекунанд мегӯянд онҳо ҳам маҳз ҳамин корро мекунанд. рӯз дар хона умуман нестанд ва шабона ҳам эҳтиёткорӣ мекунанд. пули барқ аз 1 октябр дар тоҷикистон зиёд шуд. тибқи нархномаи нав ҳоло барои ҳар киловаттсоат 17 дирами бояд супоранд. чанд соли ахир ширкати барқи тоҷик барои ҳисоб кардани масрафи барқ ҳисобкунакҳои сохти чин насб кард ки мардум ба кори он ба шубҳа менигаранд. нозирон мегӯянд ин дастгоҳҳо чанд хотира доранд ва агар ҳам нозир фиреб кард маълумоти асосӣ дар он сабт ва ба идораи шабакаҳои барқӣ фиристода мешавад. мардум ҳам метавонанд барои дақиқ ва дур кардан ба ин идора муроҷиат кардаву нишондоди барқи худро дигарбора бисанҷанд. вале мардуме ки бо шикоятҳои худ то дар ин масъулини баландпояи идораи шабакаҳои барқӣ мераванд мегӯянд шарҳу сабабҳои пешовардаи онҳо ҳам қонеъкунанда нест ва ҳамоно суолҳое мисли ин ки чӣ тавр пули истифодаи якмоҳаи барқ дар як манзили дуҳуҷрагӣ метавонад ба 500 сомон бирасад зиёданд.